Ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса, занҳои азиз ба канали ман. Занҳои азиз, ман мехоҳам ки барои шумо прямо аз Корея борзанира чӣ хел ки бор мезананд, хучон, команда доранд, беҳад наставники зура, наставники фикри ҳар як коригарша мекунад. Ман хел наставника баъзан вақт мебинам духтаро ки фикри ҳар як коригарша мекунад. И апай шаҳлоя. Апай шаҳло ҳар яки шумо ки таги дасташ дар регистратсия шавен кор кунед, фикри ҳар яктаи шуморо мекунад, ғами ҳамаи шуморо мехӯрад, кора пеш мебарем бо ҳамроҳи апай шаҳло. Беҳад наставники зурам, прямо хучонаи Корея бора мезананд. духтаро кораи чӣ вобастагӣ дора? Танҳо регистратсия мешавен, дар 6 моҳ як бор харид мекунен, обучение ҳамун дарса шумо дар пай шаҳло ҳамаша мефаҳмона, тамом шумо аллакай кора сар мекунед. Чизе ки мехарен дар ин компания ҳамаш чизҳои даркория. На танҳо кремо барои маршинка, кремо барои доғи рӯй, тамоми намуди ҳамин хел дардҳо да як намуд доруҳо дора, витаминҳо дора, маззо дора барои ҳар хел захмҳо, барои мӯи сар шампун, ное ки рехтани мӯйро барқарор мекунад. Тамоми чизҳое ки даркорияи духтаро. Иҷада вақте ки кор карден каталогша мебинен, 1001 намуд дору, ҳамаи чизҳои гиёҳӣ дора, маззои нағз дора духтаро, витамино, спирулина нағз дора барои безуриётӣ. Номерои апай шаҳлода нависен, шуморо регистратсия мекунад, бо ёрдамто мекунад. Шумо хутонда ду линия мекушоен, структура месозен, таги дастонда ду одам танҳо мегирен, кора пеш мебарен. Духтаро дар ҳамин ютуб канал дора апай шаҳло, каналшон беҳад зурай, тамоми қонуну қоидаи ҳамин кори атомира ширкати кореягия барои шумо хушрӯ карда фаҳмондагия. Комментарияда закрепит мекунам каналшона, ина номерошон нависен ё зангшон занен, алоқада бироен духтаро регистратсия кунен. ҳозир ки ойлико аз 100 000 рубл болои ойликош. вақте мастер продажа мешавен, беҳад ойлики баланд мегирен. И ҳамин ширкат наследствения, пага баъди шумо бо фарзандотонда мемона. Беҳад кори хубай духтаро. Бо иҷада бинем визитка тайёр кардай барои коригарош. Дарони як бор каналш духтаро ҳамаи қонуну қоидаи ҳамин кора барои шумо мефаҳмона. бо хушрӯтар аз забони хучон мефаҳмен, кора пеш мебарен. Кор осонай духтаро, маошаш баландай, харидаш камай. ҳар яктаи шумора ман худам регистратсия мекунам. инами чанд сад одамам бошум, ҳамин рӯзо 10 12 20 регистратсия шид. ҳамаша ман худам мекунам, ҳамаша айтҳои дасти худам мегзара. Так што ба дили пур, бе ташвиш, бе ягон шубҳа занг занен, марҳамат, биёи хати мо ҳамкорӣ кунен. ҳамаи шуморо ман худам регистратсия мекунам. ҳар яктаи шумо ку занг мезанен, ман ҳаматонам медонам, ҳаматон қад шинос мешавам, ҳаматон қати ҳамсӯҳбат мешавам. духтарако бе ташвиш, марҳамат, биёин амҷада қати мо дар группаи мо кор кунем. то ҳамин ойликоша нагирифтам, бовар накардам. ойликои атомира гирифтам, барои анамиқа дилим пур, ҳаматона ба кор даъват мекунам. духтаро адреси паплинфурӯша пурсиден. ин ҳами дарвозаи охирони корвон аз тарафи корвон сити. 7 дарвозане, иҷа 8 бори дарвозаш мешава. охирон дарвозашай ина медароен, иҷада инам хел раҳ мешава. иҷара ба фикрам ҳама медона. инами якм риядаш, 10 рияд мешава. ими якм рияд медроен. ман худам дози паплин мехарам, барои шумо бо як бори дигар нишон метам ки ҳолиам паплинош ҳастай. паплинои 10 симара пурсиден, ҳолиам ҳастай духтаро. ин ҳами курпача фурӯша мегзарен, иҷа аллакай паплин мешава. тамошобинони азиз, ам паплиное ки обтови буд, арзон буд, барои шумо бо ина расветкои дигарша овардиан навор кардам. ба дар видео ман обтови нархоша гуфтагиам. агар ки шумо як дона не бисёр бигирен духтаро, мисол ин паплиное ки наҳози санг дора, ина миёра дидестен, ина чанд расветкоҳо доранд, ё 6 сомон я либосош, ина духтаро ё сангдороша 6 сомонӣ. ина и рулоное ки ҳастай, ина и рулоно ё 10 сомон 1 метрша, ё барои тӯйда беҳад хушрӯй. бабинен тамоми расветкаҳора дора. духтаро бо хутон доставка мисол бурданаш хай шоти хутонай раҳпилиш. мисол ҳар як одаме ки адрес мега ба раҳпилиша бо қати савдогар маслиҳат мекунед. шумо як заказ карден, як дона паплин бигирен, 2 3 та либос, 4 та либос, хай бо маърака дошта бошен, бисёртар гирен, доставка ҳам мекунатон. агар ки хоҳен дарвозаи 7 10 риячай, ай ҳама охири бозорай, ай тарафи корвон сития 10 риячай.
ҳафтум дарвозаро даҳум риядаш духтаро бо ина адреса пурратар фаҳмондам ба бисёритон нафаҳмиден ҳами адресао баъд нарху навора иҷада инаи паплиное ки дидестен ина ё 80 сомонай сангаш ё ҷавсай ба расветкоша бине светлияй ина то поён иҷа расветкоҳош беҳад хушрӯй ба ваяй замонавӣ хеле ҳози светли бисёр мода шудагия пеш тёмни буд ҳоз светлияй духтаро ина бинед тамоми намуди рангош ҳастай вибр бисёрай вақте худон ки бояй пеш омаден бо мебинед инстаграмам дорам фейсбукам дорам силкашонам мемонам кадоме ки инстаграм дорем подписатсия кунед бо ҷада ҳаррӯза ваюшона мепартоям борошона ина ин намуда бинед беҳад хушрӯй ина листай то бо букшои айпеш бини маникен дамонанку вообще ё тобистон да қимат мешаванд сезони ҳами паплин да зимистон мегирӣ медузӣ тобистон мепӯшиша хушрӯ када дузандуамуз дарзушон сабукай дар зимистон ина ира бинед бо нагӯян ки нишон надоди айпеш ина барои подписчикои худам барои ина занако ин чизе ки ҳозир сезоне ки бихарӣ бояд медузонӣ тобистон роҳат када мепӯшен расветкош аҷоибай ира бинед хайохе беҳад хушрӯи свечам багатия ятай там нишонтиём ина аҷоибот хушрӯй ина иглашам беҳад духтарако иҷа паплинош аптовия ман ҳар ҷора видеоам намекунам ман медонам як ҷое ки худам чиз мехарам ман ҳозир амҷа материал мегирам баъд шумода бо нишон метам духтаро бинед ман уже бинед 3-4 та паплин шуд кардистам барои чӣ ки ҳозир вақти ҳами арзонай паплин ҳам хушрӯай нархаш ҳам будузиам осон меғалта духтарако ина не ча хушрӯай ина чанд расветка юра ҳар ятаира ман нишон бутам видео дарози баъд мешава бо вай кунен инстаграм шунам мемонам духтаро фейсбук инстаграмам доран ё аҷоибота инами светчам беҳад хушрӯ липсток дора иҷа глаки ини хали қаламфурӣ дора хушрӯай ваёш расветкоҳош светлиёшам хушрӯ иҷада бо тайёр кадаги доран ини хали пакетода 3 метра инаи рулоно барои тӯи хушрӯй тӯи маърака болода нишон дода будам итальянскиё будан бо ваё ҳастай доинго ҳастай духтаро ина ё бинед ина беҳад хушрӯй бани сафедисиё атласирам хушрӯй 6 сомонай пури нигина дора нигина бо нигинаша бинед ча сиёҳай хушрӯй скромнияй инаи рулоно хай барои тӯи маърака бо гуфтестам ё 10 сомонай паплинои 10 сомона гуфтам ина бо тигровишам будай бинед ча хушрӯй ина ам 10 сомона ина ишам бинед ча хушрӯ буда ина бо кушодагиша тунук нестай духтаро нормальнияй качестваш созай чанд намуд буда инаи сафедсиёи бой хали буда аиша сомонаҳо духтаро ина ина кайза дар кора биёин бо айноми канали ма гап занен бисёр гирифтен скидкатон мекунан аптови нархай худаш беюан ина раҳмат ки бо мо буден то охири навора лайка фаромӯш накунен бо иншоалло ка паплинои нағз биёрам бо мебиём бо сёмка мекунам навинкоҳоша барои шумо дӯстони азиз иҷада бо нехали ҳастай итальянка паплин итальянкай и вообще качестваша ман шумода гарантияш хати метам мягкия танада роҳатай касе дора медона и як либосаш 90 сомонай и ҳозир аптови нархай духтаро 90 сомонӣ додестиян барои подписчикои ман инаи намуча бинем бо чиқа хушрӯай баъд инаи савзаш аҷоиботай ду намуд савзи торик дора савзи рӯшантар дора иҷада бо бирӯзови цветай и ҳозир сангшам ҷавзи хушрӯай багатия баъд датана роҳатай ира касе пӯша мефаҳма худаш доштагиё мефаҳманд инаи савзша бинем ба лутфи беҳад хушрӯай чӣ расветка дора инамиҷада ҳозир мондам баъд ҳозир рулон қати доран рулонош ё 3 метраш 6 сомон метра ки бигирен агар бисёр бигирен 50 сомон мешава я либосаш меғалта я рулонош 420 сомон
ин ҳамин материалай бесангшай либосу 60 сомонай. Агар бисёр бигирен арзонтар мешавад. ин расветкоша бинен чахшуай чанд намуд дора. ин хали зар дора. ин намудай бо ин хе кабучан бинен чахшуай. ё пакетош маҳкамай духтаро. савзош чанд намуд мешавад. ин хели мешавад бо ин намуд мешавад. бо бирӯзови цвет мешавад. бо ин хе кабути галмайдаш мешавад. ҳамё ҳамаш ина бинен ваяй итальянка духтаро материалои сафедам доранд. паплинои сафед бисёр доранд барои ҳоҷиҳо, барои ҳаҷ рафта омадагиҳо. ина фиолетовишам беҳад хушрӯ. рулонаш 420 сомон мешавад. 50 сомонӣ меғалтая либосош ки ин нарх бози арзони хоки сиёҳгӯё дар зимистон. лекин амхе танада беҳад хушрӯ. баданада роҳатай. духтаро ина ма паплин гирифтам. айму ваюя итальянкояй. не хали сабз гирифтам. И цвет гирифтам. баъд ина хали цвет гирифтам. ина цвет хидамда ироз хуштоманамда мебарам. метавира бинен ча хушрӯай. айни минамуд. сангошам аҷоиб хушрӯ. ина ду намуди дигараш иша ба хидма гирифтам. фиолетовиша сабзи балотовиша барои очам. баъд ҳами качестваш беҳад хушрӯай. духтаро медонен ранги чия? паплинои туркӣ ҳаст ко ҳами хел мягки пахташ бисёрай. ҳамин паплини доингам беҳад хушрӯай ко и ҳами качествояй. баъд мешӯи рангш дигар намешавад. ҳами беҳад ҳаво хушрӯ медроя. пахташ бисёр. саломат бошед дӯстони азиз ки бо мо будем. то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед.